Намяй проектуш чихедесен проекти хонаи 14 да 720 нарху навош бо нархи навои ҳозира замонавӣ мо расходи стенаша ҳам бо ғишти пухта ва ҳам бо ғишти лоӣ ҳисоб кардагем ва фарқи байни якдигариша буровардагем. салом алайкум бародаро, хушомадед ба канали мо. бародаро, имрӯз видео дар мавзӯи як проекти хона мешавад, як проекти хонаи замонавӣ беҳтарин мешавад. мо ҳамаи проекта расходша айнол то бучавиша ҳисоб кардагем, ба шумо гап мезанем бародаро. нарху навош бо нархи навои ҳозира замонавӣ ҳамаша мо ҳисоб кардагем айнол то бучавиша. ин як бор ҳамун сурати хонара бинен, бо суҳбат мекунем. хеле ки диден сурата бародаро, анами проекта, анами хонара мо ҳамаша расходша айнол то бучавиша гап мезанем. видеоро бо диққат тамошо кунед, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. рафтем. хонае ки дар навор диден бародаро, анами проектуш чихедесен проекти хонаи 14 да 720 се ҳуҷрагай наинҷа мисол кухни дора, бо инҷа баня мекунӣ ё детски хона мекунӣ мешава. анами проекта бародаро мо расходша айнол то бучавиша ҳисоб кардагем, ҳамаша ҳозир ба шумо гап мезанем бародаро. анами дари глаун мешавад, и калидора 6.40 да 2 мешавад. инҷа дута хонаи спални мешавад, 4.5 да 3 мешавад. якта меҳмонхона 6.40 да 3 мешавад. ана и дутае ки ҳастанд ё 2.5 да 3 ҳар душ. намира мо полни расходша гап задагем. обши фундаменти ҳами 68 пагони метр шидагия, 70 дачи рехтаган фундаментша. семент 65 халта рафтагиай, 43 сомони сементи 5 садаг моҳир 2795 сомон мешавад. арматур 50 дона меравад, арматури 16 кай 35 сомона, якта 6 метраш 50 дона 4 да ҳисоб кардагем мо 1750 сомон мешавад. шебен як камаз меравад 600 сомон, қум ду камаз меравад 300 сомони 600 сомон, санг ду камаз меравад 400 сомони 800 сомон, сим 6 килограмм меравад 15 сомон 90 сомон ва устопули бародаро як пагони метри ҳами фундамент 30 сомони рехтагиан 2058 сомон суми устопули ҳами фундамент мешавад. обши расходи фундамент ҳами хона 8693 сомон дар фундамент ҳами хона расход шидагиай. анаку мо расходи стенаша гап мезанем бародаро. мо расходи стенаша ҳам бо ғишти пухта ва ҳам бо ғишти лоӣ ҳисоб кардагем ва фарқи байни якдигариша буровардагем. расходи стена бо ғишти пухта як ряда 290 баландиш, ғишти пухта 18500 дона меравад, 50 дирами ана ҳозир ғишти пухта бародаро 60 дирам шидагиай нархуш. мо 50 дирами ҳисоб кардем, мо як рӯз пешира ҳисоб кардем, нархуш 50 дирам буд. ҳозир дар ин момент 60 дирам ғишти пухта шидагиай, 50 дирами 9250 сомон мешавад. семент 65 халта меравад, сементи 5 садаг 43 сомони 2795 сомон мешавад. қум ду камаз меравад 300 сомони 600 сомон, сетка 3 рулон меравад 200 сомони 600 сомон, сетка барои связка кардан ва тол 2 рулон меравад 70 сомони 140 сомон. устопули як ғишти ҳами хонара бардора, як ғишти пухтара 30 дирами мечинанд 5550 сомон суми устопули ҳами стена мешавад. обши расходи ҳами хона бо ғишти пухта 18935 сомон дар стенаи ҳами хона расход мешавад бо ғишти пухта. ва расходи стена бо ғишти лоӣ ҳисоб мекунем бародаро. як ряда 290 баландиш, ғишти лоӣ 11500 дона меравад, 050 дирама як донаи ғишти лоӣ 5750 сомон мешавад. хок барои раствор 2 камаз меравад 200 сомони 400 сомон, сетка барои связка кардан 3 рулон меравад 200 сомони 600 сомон
ва тол ду рулон меравад 70 сомонӣ 140 сомон. Устопули бародаро як ғишти ҳаму лоирам 30 дирҳамӣ мечинанд 3450 сомон суми устопули ҳаму стена мешавад. ва обши расходи ҳами хона бо ғишти лоӣ 10340 сомон дар стенаи ҳами хона расход мешавад бо ғишти лоӣ. ва расходи киришашамо гап мезанем ози шумода. расходи кириша дар хонаи 14 да 720 конверни ҳисоб кардагиемо. тахтаи даста стропила бародаро 6 метра 0,5 яъне 50 баруш 15 40 дона меравад 100 сомонӣ 4000 сомон мешавад. ва тахтаи таи даста агар болои деволаи таи дастакон места 6 метра 0,25 яъне 200 баруш 15 10 дона меравад 48 сомонӣ 480 сомон мешавад. тахтаи чорни 6 метра 0,25 яъне 200 баруш 10 100 дона ҳисоб кардемо 30 сомонӣ 3000 сомон мешавад. ана тахтаи стойка бародаро барои боло барои киришаро тайёр кардан 6 метра 0 сараковка яъне чорак сараковкаи баруш 15 30 дона меравад 87 сомонӣ 2610 сомон мешавад. ана рекаи падшифер 6 метра 5 да 5 40 дона меравад 1.6 метра 30 сомонӣ 1200 сомон мешавад. ана шифириша бародаро мо шифири тоҷиқи қатъи ҳисоб кардагем азбисни шифир 80 дона меравад дар ҳами хона 50 сомонӣ 4000 сомон мешавад. мех обши 15 килограмм меравад 10 сомонӣ 150 сомон мешавад. устопули бародаро як шифири ҳаму хонара 25 сомонӣ мезананд 2000 сомон суми устопули ҳаму хона мешавад. ана обши расходи ҳами киришаи ҳами хона бародаро 17440 сомон дар киришаи ҳами хона расход мешавад яъне конвертни. ана ина бор дига нишон метаҳем бародаро фундамент 8693 сомон стена бо ғишти пухта 18935 сомон стена бо ғишти лоӣ 10340 сомон ва киришаи конвертни 17440 сомон. ана обши расходи ҳами хона ҳами рамкаи ҳами хона бародаро бо ғишти пухта 45068 сомон дар ҳами хона расход шудагӣ ва бо ғишти лоӣ ҳисоб кунем агар 36473 сомон дар ҳами хона расход мешавад. ана фарқ байни ғишти пухта ва лоӣ бародаро 8595 сомон фарқия дорад яъне бо ғишти лоӣ ба шумо арзонтар меғардад. ана ҳами ай бародаро ана проектай ана ҳами расходош бародаро ҳамаша гап задем ба шумо ва фарқиятшам буровардем. иншоалло бо проектҳои беҳтарина пешкаши шумо мегардонем. аз шумо фақат дастгирӣ подписатсия кунед лайк ва комментариҳои хуб нависен. мо ҳам проектҳои беҳтарина пешкаши шумо мегардонем. боқӣ дар панои аллоҳ бошед дар канал подписатсия кунед ва аз видеои нави мо бохабар бошед. агар видеои мо ба шумо маъқул шид боша ҳатман лайк дар комментария нависед дар канал подписатсия кунед бародаро. аз видеои ояндаи мо бохабар бошед. дастгирӣ кунед мо ҳам видеоҳои беҳтарина пешкаши шумо мегардонем. хай то видеои оянда дар панои аллоҳ бошед.